дарси навбатӣ нақшаи панҷуми идоракунии мадорҳои муҳаррики асинхронӣ. дар ин нақша ки ном дорад Permanent and Instantaneous Two Contact Connection, яъне идоракунии муҳаррики асинхронӣ ба сурати доим ва лаҳзавӣ бо истифода аз дуто контактор. Мо дар дарсҳои гузашта оиди роҳандозии муҳаррик ба сурати доим ва лаҳзавӣ ё ки лаҳзавӣ ва доим мо нақшаҳои гуногуна дидем ва фарқият фақат дар ин аст ки дар ин ҷо мо барои ба сурати доим ва лаҳзавӣ амал кардан аз дуто контактор истифода мекунем ва тибқи нақша дар ин ҷо контактори K1 ин ба сурати доим амал мекунад ва контактори K2 бошад ба сурати лаҳзавӣ. Нақшашам тароҳӣ мекунем. Инҷа фақат бархилофи нақшаи гузашта мо инҷо якта контактори K1 дорем ва якта контактори K1 дигар изофа мекунем. ва бевосита фазаи А аз фазаи А манбаъ мегирад. ба ин шакл ҷобаҷоишам анҷом мекунем то ки аз якдигар фарқ кунанд. мадори фармонашам ки як камакак тағйири луғаҳо аст нисбати мадори фармони қаблӣ. боз тибқи пешфарз мо ниёз дорем ба як фаз чархиш ва як нейтрал. хуб мерем. сараввал мо барои мадори фармонам як муҳофизаки такфаза ё ки якфаза ниёз дорем. хуб баъд ҳимоя аз серборӣ, теғаи бастаи ҳимояи сербории мо, релеи ҳароратӣ ё ки изофаи ҷараён, теғаи баста ва қисмати value tag нисбат медиҳем ба f-и 2, намберашам 2. хуб ниёз дорем боз ба як стоп. бор дигар нақшаро мебинем. яъне мо якто стоп дорем ва дутои старт. то шасти старт дорем. якта стоп, старт ба сурати доим, старт ба сурати лаҳзавӣ ва як теғаи бози контактори K1 қисмати value tag K1 теғаи боз ва илохирам симпич. симпичи K1 ва K1 2. хуб фаза омад аввал ба муҳофизак, аз муҳофизак ба теғаи бастаи
F2 релейҳи ва изофаҷараён ва аз F2 омад ба стопи якум ва стоп ба S2 старти якум ба сурати доим ва ин старт мувозӣ шуд ба теғаи худнигаҳдорандаи KM1 ки ҳамон мафҳуми сурати доим аз ҳамин нуқта аст ва мувозӣ шуд бо S3 ки барои роҳандозӣ ба сурати лаҳзавист. хуб, ин нақшаро як бори дигар мебинем. ҷобаҷоишон анҷом медем. яъне дар ин ҷо S2 ба сурати доим тавассути KM1, S3 бошад ба сурати лаҳзавӣ муҳаррика роҳандозӣ мекунам. қисмати play манбаи C-фаз ва аз қисмати мадори фармонам манбаи такфаза. сараввал S3-ро ки ба сурати доим аст васл мекунӣ ва муҳаррик ба сурати доим роҳандозӣ шуд. S1 ҳам барои стоп. S3 яъне S3 ба сурати лаҳзавӣ аст, яъне то лаҳзае ки мо ҳамон шасти S3-ра нигаҳ медорем, то ҳамон лаҳза муҳаррики мо роҳандозӣ мешавад ва замони қатъ карданам ҳамон лаҳза контактори KM2 қатъ мешавад. яъне теғаи худнигаҳдоранда мисли KM1 ки мувозӣ шудагӣ аст ба S2 дар ин масир нест. яъне фарқияти ба сурати лаҳзавӣ ва доим дар контакторҳо дар ҳамин теғаи боз аст ки мо ҳатман теғаи бози контактора ба стартмон мувозӣ мекунем барои ба хотири худнигаҳдорӣ. ин буд нақшаи худнигаҳдорӣ, нақшаи доим ва лаҳзавӣ, роҳандозии муҳаррики асинхронӣ, яъне ҳам ба сурати доим ва ҳам ба сурати лаҳзавӣ.